салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Neka Top. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо тортанакҳоро бад бубинед ва ё ин ки аз онҳо бадатон ояд, ин видео камтар шуморо нороҳат месозад, чунки дар ин видео ман аз ҳуҷуми миллионҳо тортанакҳои гуногун ва ба баъзе минтақаҳои замин хабар медиҳам ва ҳам нишон медиҳам. Аммо пеш аз шурӯи барнома аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба канал обуна шавед ва зангуларо зер намоед, чунки аз барномаҳои ҷолиби мо аввалин шуда тамошо намоед. сентябри 2018 Гретсия. Ин ҳодиса дар соҳили ғарбии шаҳри Итолика рух медиҳад. Сабаби ин ҳодиса гармии ниҳоят зиёди ҳаво мебошад, ки дар деҳаи назди соҳил буда бениҳоят хомӯшакҳои зиёдро ҷамъ меоварад, яъне камарӣ пайдо мешавад ва тортанакҳо бошад чӣ қадаре ки метавонистанд ин деҳаро иҳота кардан барои номудсозии хомӯшакҳо. Шумо танҳо ба ин манзара бингаред ки ва бигӯед, шумо мехостед ба ин гуна шаҳр биравед ё ин ки дар он ҷо зиндагонӣ кунед. Покистон 2011. ҳодисаи навбатӣ сахт ба ҳодисаи пештара монанд мебошад, аммо ин 100 маротиба даҳшатовартар мебошад. Сабаби инаш бошад сел дар як макони калони аҳолинишин мебошад. Тортанакҳо аз тарси об ба дарахтҳо баромада ва бо тори худ пӯшониданд. Шумо танҳо ба ин манзара бингаред ки миллионҳо тортанакҳо дар дарахтон овезонанд ва танҳо тасаввур кунед ки як шамоли сахт шавад, оқибаташ чӣ мешавад. Дар комментария нависед. Бразилия. Боз ҳам як воқеаи хеле аҷиб ва хеле даҳшатовар ин дафъа дар Бразилия рух додааст. Аз дидани ин видео бовар кунед, бо қувваттарин одам ҳам ҳатто метарсад. Дар ин минтақа гӯё ки борони тортанакҳои калони хатарнок борида бошад. Шумо танҳо бингаред, дар ҳама ҷо овезонанд, дар симҳо, дар дарахтон ва хонаҳо. Агар хуб аҳамият диҳед, гӯё ки онҳо парвоз доранд ва биёед росташро гӯед ки шумо дар ҳамин хел ҳаво ба берун мебаромадед ва ё ин ки не. дар видеои навбатӣ як корманди мубориза бар зидди малахҳо ҳангоми рафти кор дар боми як хона як хоначаи тортанакҳоро нигоҳ дошт ва вақте ки чароғро каме ба боло бардошт ва як тортанаки хурдакакро дид ки дар ҷояш шах шуда монд. Ростӣ намедонам ӯ баъди ин чӣ гуна он хонаро нест кард. Ман мешудам ҳар ҳол аз он ҷо ҳуй мехӯрдам. хона ба монанди қабр. Вақте ки ин видеоро ман дидам, аз рӯи ҳикояҳо қабри торик ба хотирам зад. Шумо танҳо бингаред ки тортанакҳо дар ҳама ҷои ин хона меҷӯшанд. Ман ҳаргиз намехостам ки ин хонаро ҳатто аз пеш бубинам. ҳоло ба наҳор гирифтан як тараф истад. дӯстони азиз, шумо ягон маротиба ин гуна хона ва ё ин гуна маконро аз пеш дидаед? Австралия. Як шаҳрванди Австралия дар хонаи худ як тортанакчаяки хурдакакро дид ва дарҳол ӯро зер намуд ки аз ӯ халос шавад. Аммо бадбахтона ин тортанак ҳомила будааст ва садҳо тортанакча ба берун баромад. Намедонам дар ин бора ман ҳатто чӣ бигӯям. Фақат фикри шуморо дар комментария интизорам. хуб дӯстони азиз, агар ин видео ба шумо писанд омада бошад, дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон ва дар канал ҳатман обуна шавед, чунки видеоҳои аз ин ҳам ҷолибтар дар пеш аст. Ва бо шумо буд Некрӯз. Ҳама каса дар паноҳи худо бошед.